ایامی که پدر و مادرم زنده بود، در گذشته ما بسیار عائله خوشبخت بودیم. مادرم داد میزد، ناله میکرد. همین طور بعدی سر پدرم زندگی ما مشکل تر گردید. آن زمان من کودک بودم. مادرم رو داشتم میگفتم برای چی میلرزید مادر جان؟ روز از روز حال مادرم بدتر میشد. همین خیلی از عالم گذشت. ما 4 فرزند یتیم موندیم. وقتی میبینی که کودک در بیرون مادرش او را با نوازش میآورد، چقدر عذاب میکشی. وقتی در بازار میبینی کودک را مادرش با محبت به او لباس میخرد، چقدر عذاب میکشی. وقتی که مجلس پدر و مادران در مکتب میشود و برای تو هیچ کس نمی آید، چقدر عذاب میکشی. салому алайкум, бо шумо ҷамшиди маъруф ва ин подкасти маъруф бишунав. подкаст дар бораи мушкилоти хонандагон ва хатм кардагони мактаб-интернатҳо мебошад. дар ин подкасти худ мо баҳри дарёфти посух ба суолҳо ва роҳҳалли проблемаҳои ин қишри ҷомеа бо мутахассисони соҳати гуногун ҳамсӯҳбат хоҳем шуд. подкасти мазкур дар доираи лоиҳаи куҷо бояд рафт вақте ҷои рафтан нест аз ҷониби журналистони зира медиа омода мешавад. ҳадаф аз роҳандозии лоиҳаи мазкур ҷалби диққати ҷомеа ва мақомоти давлатӣ ба мушкилоти хонандагону хатм кардагони мактаб-интернатҳо мебошад. дар нашри 4-уми подкасти маро бишунав, Саидбӣ Ҳақназарова, донишҷӯи донишгоҳи молия ва иқтисоди Тоҷикистон, дар бораи зиндагии беволидон нақл кард. ایامی که پدر و مادرم زنده بود، در گذشته ما بسیار عائله خوشبخت بودیم. پدرم در نیروگاه برقی آبی راغون سال 2009 کار میکردند. مادرم خانشین. روز یکشنبه 28 فوریه سال 2009 ناخواست در خانه نشسته بودم که جسد پدرم رو میآورند. آن زمان من خرد بودم، 7 ساله. نمیفهمیدم. در خانه ما همه گریه داشت. مادرم داد میزد و فریاد زدن ناله میکرد. جسد پوری خون پدرم رو دیده حیران می شدم. همه گرد او جمع شده بود. زمستانی خنک. همین طور بعدی سر پدرم زندگی ما مشکل تر گردید. همین طور وقتی که پدرم در سن 35 سالگی به صدمه نقلیاتی دچار شد، مادرم جوان به شوهر ماند. بعد دادر خردیم پدرم را ندید. در بطن مادرم بود که پدرم از عالم چشم گذاشت. بعد از مرگ پدرم 2 ماه پس مادرم تولد کرد. وقتی که مادرم تولد کرد، مرا به نزدش بردند. وقتی که او عذاب میکشید و گریه میکرد در بیمارخانه، من فکر کردم مادرم هم از عالم میگذرد. آن وقت من سخت ترسیدم. به نزد مادرم رفته گریه کردم. بعد چند مادرم تولد کرد و صبح به من گفت دخترم برای چی گریه کردی؟ ببین من برای دادرچه آوردم. آن زمان من کودک بودم. روز از روز کلان شدم و مادر عذابهای مادرم را میدیدم. مادرم مکتب میانه را تا صنف 9 خوانده بودند و بسیار آرزو داشتند که من را هم خوانند و من صاحب دیپلم شوم، برای آنکه خودشان بسیاری بعد عذاب کشیدند. در وقتی که مادرم مکتب را تمام میکرده است، آنقدر تاجیکستان سنجی نبوده و حتی اتستاتش را نگرفته بوده است. برای همین آرزو میکرد که من خانم و عذاب نکشم در آینده. همین خیلی سالها گذشت و من عذابهای مادرم را دیدم. با چه عذاب و مشقت با مهنت حلال ما را کلان کرده و مادرم به خواجگی فرمری اسدالله به حیث کارگر و کار قبول شدن و در باغ کار میکردند، میوه میچیندند و همین خیلی سالها گذشت و روز مادرم بیمار شد و من او را به بیمارخانه کلینیک منصوروف آوردم به شهر دوشنبه. در آنجا وقتی که او را به بیمارخانه آوردیم به نزد دکتر بردیم، دکتر آنقدر با ما خوب صحبت نکرد و گفت که کلانهایتان بیاید. مقصد بیبی هم را در نظر داشت یا عمک یا تقوام را و ما بسیار ترسیدیم. وقتی که دکتر حجت ها را به مادرم داد، مادرم حجت را دیده خودشان فهمیدند که بیماری سرطان معده دارند.
духтур мегӯяд аз зиққи ва азобу дард мешавад ин беморӣ. ва ҳамин хел вақте ман ҳуҷҷатҳоро гирифтаму хондам, дар бораи варақ навиштагӣ буд бемории модарам. ва мо аз беморхона баромадему бо модарам пиёда то роҳи автобусгард рафтем. ҳамин хел мерафтему модарам меларзид ва ман дастони модарамро доштам мегуфтам: барои чӣ меларзед модарҷон? худам ҳам фаҳмида будам ки модарам бемории вазнин. ҳамин хел бо таксӣ ба назди амакам рафтем ва модарам ҳуҷҷатҳоро ба амакам нишон дод. баъди чанде амакам омаду модарамро боз ба беморхона овард. амакам инсони калон мефаҳмидагӣ. вақте коғазҳоро хонду ба назди духтурҳои шиносаш бурду, модарамро боз ба беморхона оварду якчанд вақт хобонд. боз модарамро духтурҳо ҷавоб доданд. рӯз аз рӯз ҳоли модарам бадтар мешуд. духтурҳо ӯро аз беморхона ҷавоб медоданд, мегуфтанд: ин бемор бемори мо нест, мақсад ӯро ба дигар беморхона баред. рӯз аз рӯз ҳоли модарам бадтар мешуд, бемор мешуд ва ҳамин тавр модари ман 1 сол дар бистари беморӣ афтид ва рӯз аз рӯз лоғар шуд. ҳамин хел аз олам гузашт. рӯзи 13 декабри соли 2017 аз олам гузашт. вақте ки модарам аз олам гузашт, ман бисёру афтода шудам. мо 4 фарзанд ятим мондем. ягона такягоҳи мо модарам буд. модарам барои мо ҳам падар ва ҳам модар буд. беҳтарин модар буд. рӯзҳо мерафт кор ва шаб омада ба корҳои хона машғул мешуд. боз субҳи барвақт ба кор мерафт. ҳамин хел ман аз ҳаёт дилмонда шудам ва ягона орзуи модарам ин буд ки ман донишҷӯ шавам ва ба донишгоҳ дохил шавам. ва рӯз аз рӯз мехостам ки ба донишгоҳ дохил шавам ва ҳамин хел мактаб мерафтам. вақте ки ман мактаб мехондам, боз кор мекардам. дар боғ кор мекардем ва ҳамин хел ман синфи 11 шудаму рӯз аз рӯз калон мешудем ва ман синфи 11 шудам ва бибиам моро ба бозор бурд ки ҳамин хел фурӯшанда гашт. ҳамин хел ба бибиам гуфт ки хайр ятимай арзон метиҳам. бибим ҳамин хел қаҳраш кард ва ба ӯ гуфт ки падару модараш ман нагӯ ятим аст, ман мехарам чизе ки дар кор аст. ва ҳамин хел вақте ҳамсинфонамро медидам ки бо падару модарашон ба мактаб меоянд ва дар зиндагӣ ба мо муҳаббати падару модар намерасид. ҳамин хел мо калон шудему рӯз аз рӯз мефаҳмидем ки бепадарию модарӣ чӣ хел душвор аст. ҳар рӯз азоб мекашидем. вақте ки дугонаам мегуфт ки модарам маро имрӯз ба бозор бурду ин хариду вай харид ё падарам ба ман сум дод, ман алама мекард ва пинҳонӣ гирья мекардам. вақте мо синфи 11-ро хондем ва ман мехостам ба донишгоҳ дохил шавам, орзуи модарамро амалӣ кунам, диплом дошта бошам. ва ҳамин хел зани ҳамсоя ба ман гуфт ки ту барои чӣ мехонӣ? Ту модаре дорӣ ки ба ту ҳар ҳафта кулча кунад ё падаре дорӣ ки ҳар ҳафта ба ту сум диҳад? ҳамин хел маро ҳар рӯз алам мегирифт ва иҷозати хондан ба ман набуд. ва ҳамин хел рафтаму ҳуҷҷатҳоямро ба маркази миллии тестӣ супоридам. ва айни ҳол ки барои ятимон бали иловагӣ ҳаст, ҷудо шудааст, ман ба буржавӣ дар донишгоҳи молия ва иқтисод ройгон дохил шудам ва айни ҳол донишҷӯи курси 2 мебошам. ва ҳамин хел вақте ки дар хона хоб будем, соати 12 шаб дар телефон смс омад ки шумо дохил шудем. он қадар хурсанд шудам ки хурсандиам ҳадду канор надошт. ва ҳамин хел моҳи сентябри соли 2019 ман ба шаҳри Душанбе барои таҳсил омадам ва 4 рӯз дар хобгоҳи молия ва иқтисоди Тоҷикистон зиндагӣ мекардам ва таҳсил мекардам. онҷо барои ятимон ройгон буд, аммо хурду хӯрок ва чӣ барои ман мушкил буд. рӯзе дар хобгоҳ бо духтарон нишаста будем ки нохост як духтараке мегӯяд ки
падару модара дар куҷо кор мекунад? Мегӯям нестанд. Ҳардуяшон гузаштагӣ аз олам чашм пӯшиданд ва мегӯяд ки ту дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Вақте ки муҳтарам ҷаноби олӣ пешвои муаззами миллат барои ятимдухтарон хобгоҳи ба номи Чароғи ҳидоят кушодааст, ки дар он ҷо ятимон зиндагӣ мекунанд ва онҳоро хурду хӯроки бепул ва нигоҳубини олӣ доранд. Баъд дигар ин духтарак, баъд ман гуфтам, апа маро ба он ҷо намебаред? Гуфт не, барои он ҷо рафтан аввал бояд кумитаи занон равӣ. Баъд гуфтам хай биёин равем ба кумитаи занон. Гуфт не, пагоҳ меравем. Ҳамин хел худам танҳо аз хобгоҳ баромадам, ки ба хобгоҳи ятимдухтарон оям ва ҳамин хел аз дар баромадаму рост омадам. Аввал роҳро наёфтам, ба як ҷои дигар рафтам. Баъд ба ман роҳро нишон доданду аввал ба назди муҳофизи хобгоҳ омадам ва салом додам. Гуфт салом хоҳарҷон. Гуфтам ман ятим барои зиндагӣ ба ин ҷо омадам. Гуфт кумитаи занон равон кард? Гуфтам не, ман худам аз дигарон роҳро фаҳмида ба ин ҷо омадам. Баъд гуфт аввал кумита рав хоҳарҷон, баъд биё. Гуфтам не, ман вақт надорам кумита равам. Рӯз аллакай бегоҳ шуду корхонаҳои давлатӣ маҳкам мешаванд. Гуфт бе иҷозатномаи кумитаи занон муаллима иҷозат намедиҳад. Гуфтам як бор ба назди муаллима равед. Ҳамин хел ман якчанд дақиқа дар назди муҳофиз истодаму нарафтам ва баъд гуфт як дақиқа. Рафта ба муаллима гуфт ки духтараке омадааст, аммо беҳуҷҷат. Муаллима маро ба наздаш даъват кард. Вақте дар кушода шуду ман зарнигори сорбонро дидам, дар назарам зани ҷиддӣ ва кордоне тофт ва ман тарсидам. Гуфтам маро қабул намекунад. Вақте ба муаллимаи зарнигор нигоҳ мекардаму метарсидам ва ҳамин хел ҳайрон шуда будам. Вақте гуфт биё духтарҷон дар бари ман нишин, каме ором шудам ва рафтам дар бараш нишастам ва гуфт ту чанд сола? Гуфтам 18. Падару модарат дар куҷо? Гуфтам гузаштанд. Дар синни чанд солагӣ? Гуфтам маро пурсид ва паспорти маро аз дастам гирифт ва вақте паспортамро дид, ҳуҷҷатҳоямро дид, ки ман ятими кул, гуфт барои ин духтараки нав ҳуҷраи дар боло тайёр кунед. Ва вақте муаллима маро қабул кард ва бо дастони нозукаш сари маро сила кард, вақте мегӯянд як ятимеро дастгирӣ кунӣ, ҷои ту биҳишт аст, аммо муаллима дар хобгоҳ чӣ қадар ятим ва нимятимро дастгирӣ мекунад. Вақте муаллима маро қабул кард ва ман ба кумитаи кор бо занон рафта ҳуҷҷатҳоямро ҷобаҷо кардам ва ҳамин хел вақте мо субҳ аз хоб мехестем, субҳонаи мо тайёр буд ва вақте донишгоҳ мерафтем меомадем, аппетити мо тайёр буд. Бегоҳӣ низ хӯроки шоми мо тайёр буд. Бисёр нигоҳубини хуб доштем дар Чароғи ҳидоят. Вақте ман аз ин ҷо мерафтаму дар донишгоҳ ба духтарон дар бораи зиндагиам нақл мекардам, бисёр мегуфтанд нигоҳубини олӣ дорӣ. ҳар як ятиме ки шароити хондан надорад, камтар кӯшиш кунад ва донишгоҳ дохил шавад ва ояндаи худашро худаш созад. Медонам азоб мекашанд. Ятимӣ, номи ятимӣ худаш инсонро мешиканад. Бесумӣ, бекорӣ ин чизе нест ки аламовар бошад. Бекасӣ одамро мешиканад. Номи ятимӣ худаш барои мо бас аст. ман дар оянда нақша дорам ки барои Тоҷикистони азизам кадри хубе шавам ва одами намоёне шавам ва мисли Зарнигори Сормон, мисли одамҳое ки ятимонро дастгирӣ мекунанд, мисли онҳо ятимонро дастгирӣ кунам ва дар ягон муассисаи олӣ Тоҷикистон ба ҳайси коргар қабул шуда коргари намоёне шавам ва ин қадар хубие ки ҷаноби олӣ дар ҳаққи мо кардааст ба ӯ баргардонам. Намедонам чӣ хел изҳори миннатдорӣ кунам, чунки ман додару хоҳаре дорам ки ҷаноб ба онҳо кӯмаки маънавӣ мекунад ва онҳоро хуб нигоҳубин мекунад. Дар оянда нақша дорам ки додару хоҳарам ҳам ба донишгоҳ дохил шаванд ва хонанд. баъди сари падару модарам вақте ки амаку бибию тағоям моро нигоҳубин мекарданд, ҳарчанд дар зиндагӣ аз ягон чӣ камбудӣ надоштем, аммо ҷои падару модар ҳамеша холӣ буд. Вақте мебинӣ ки кӯдаке дар берун модараш ӯро
бо навозиш меорад, чӣ қадар азоб мекашӣ. Вақте дар бозор мебинӣ кӯтакеро модараш бо муҳаббат ба ӯ либос мехарад, чӣ хел азоб мекашӣ. Вақте ки маҷлиси падару модарон дар мактаб мешавад ва барои ту ҳеҷ кас намеояд, чӣ қадар азоб мекашӣ. Муаллим мегӯяд ки хайр ин падару модар надорад, ҳеҷ гап не. Ба ин гапи муаллим ҳам азоб мекашӣ. одамоне ки падару модар надоранд, ба онҳо гуфтаниам. ҳоло дар Тоҷикистон бисёр вақт дар маршрутка, троллейбус аҳамият медиҳам. умуман бо падару модарашон баъзе ҷавонон хуб муомила намекунанд, чунки онҳо фақат роҳати зиндагиро диданд. ҳоло намедонанд ки бе онҳо зиндагӣ кардан чӣ хел душвор аст. дуои модар бас аст, сояи падар бас аст барои ҳар ятим. онҳое ки вақте дар кӯча мебинем ки падар писари калон доранд ё духтари калон доранд, гадоӣ мекунанд, мо орзу мекунем ки ятимон ки ҳоло падару модари мо зинда бошанд ва мо онҳоро нигоҳубин кунем. вақте дар кӯча мебинӣ мӯйсафеде нишаста ҳаст ва ба ӯ як танга дароз мекунӣ, ва дилам мегӯям ки кош падари ман зинда буд ва ман ӯро нигоҳубин мекардам. ба тамоми ҷавононе ки айни ҳол дар шаҳри Душанбе ва дар дунё ҳастанд гуфтаниам. қадри ин ду шахси беҳтаринро донед. қадри ин ду одаме ки шуморо нигоҳубин мекунад ва ба шумо муҳаббат мекунад донед. дуои модарро гиред. дӯстони азиз, ин нашри навбатии подкасти маро бишунав буд, ки аз ҷониби журналистони Зира медиа омода шудааст. фаромӯш накунед ки минбаъд ҳар ҳафта шоми панҷшанбе соати 18 подкасти мо дар платформаҳои Зира медиа, фейсбуку, инстаграм ва телеграму ютуб нашру паҳн мешаванд. кофист ки дар яке аз ин саҳифаҳои мо пайваст шавед ва моро гӯш кунед. обуна ва лайки худро низ фаромӯш накунед. мо интизори фикру ақидаҳои шумоем. то нашри дигар саломату сарбаланд бошед.